ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. инак дӯстон, шаби гузашта турнири UFC 307 баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпион Алекс Перейра ва довталаб Халид Раунтри шуд ва бояд гуфт ки онҳо муҳорибаи хеле дурахшон нишон доданд ва дар чорум раунд Перейра Халидро манъ карда бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. ҳамин гуна Алекс Перейра сеюм маротиба камарбанди худро ҳимоя карда якчанд рекордҳои нав гузошт. ягона ҷангваре ки дар 175 рӯз камарбанди худро 3 маротиба ҳимоя кардааст. ягона ҷангвари UFC дар таърих ки дар 11 муҳориба 4 нокаут дар муҳорибаҳои унвонӣ дорад. ягона ҷангваре ки аз якум рӯзи омаданаш ба UFC то дар ду вазн чемпион шудан 736 рӯз дар кор шуд. ва дӯстон, дар ҳақиқат Алекс Перейра айни замон аз ҳама ситораи калони UFC аст ва ӯ ҳамаи довталабони вазни ним вазнинро шикаст додааст ба ғайр аз Магомед Анкалаев ва умедвор мешавем ки рақиби навбатии Перейра Анкалаев мешавад. худи Магомед оиди ин муҳорибаи Перейра чунин суханҳо навишт: ҳар дуятонро табрик мегум, ин муҳорибаи беҳтарин буд. шодум ки тарафдори вуду ғолиб шуд. акнун ман бояд ки вазифаи худро иҷро кунам. ракичро шикаст додан ва баъд кушодани ҷодугарии ту, навиштааст Анкалаев. хотиррасон мекунем ки Алекс Перейра гуфта буд ки пеш аз муҳорибаҳояш як намуди расму оин дорад ки ҷодугарҳо ин корро мекунанд. ана Анкалаев бошад навишт ки ӯ 5 вақт намоз мехонад ва чунин ҷодугариҳо ба ӯ таъсир расонида наметавонанд. ва дӯстон, сардори UFC Дана Вайт гуфт ки агар Магомед Анкалаев дар муҳориба зидди Александр Ракич ки рӯзи 26 октябр баргузор мегардад ғалабаи дурахшон ба даст оварда тавонад, пас ӯ рақиби навбатии Алекс Перейра мешавад. ва дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон ягона шахсе ки ба Перейра проблема сохта метавонад ин Магомед Анкалаев аст. барои ҳамин интизор мешавем ки чӣ гап мешавад. ҳозир бошад Пулхои коркардаи иштирокчони турнири UFC 307. пулҳои коркардаи Алекс Перейра $2,742,000. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Халид Раунтри бошад $1,382,000. пулҳои коркардаи дигар иштирокчиёни турнири UFC 307 бошад дар рӯи экранҳои шумо. ана муҳорибаҳои пурраи онҳоро бошад дӯстон дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепичуда. ҷангвари бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев эълон карда навишт ки шикорро оғоз кард. мавсими шикор оғоз шуд. ба онҳо хабар деҳ ки ма баргаштум, навиштааст Алиев. ва дӯстон, фикр мекунем ки бисёриҳо бозгашти Нурулло Алиевро интизор буданд ва акнун чӣ гуне ки мебинем ӯ омода аст ки ба шикор барояд. ва ин суханҳои ӯ маънои онро дорад ки ё ба ӯ рақиб доданд ё ин ки ба наздикӣ медиҳанд. мо бошад хабарҳои навро аз Нурулло интизор мешавем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.